Сулаймон давлатзода, раиси Кумитаи дин ва танзими расмоин, зимни нишасти хабарияш имрӯз 24 июл шумори масҷидҳои басташуда дар Тоҷикистонро хеле Payom бурд. ӯ на танҳо рақамҳои қаблан ироа кардаи мақомоти гуногуни кишвар, балки ҳарфҳои 3 сол пеши худашро инкор кард. давлатзода гуфт, дар Тоҷикистон ҳамагӣ фаъолияти 573 масҷид қатъ карда шудааст. бастани масҷид иқдоми зиддидинӣ нест, онҳо барои он баста шуданд, ки ба талабот ҷавобгӯ набуданд. ҳамагӣ фаъолияти 573 масҷид қатъ карда шуд ва қисме аз нав иҷоза дода шуд. масалан, дар шаҳри Ваҳдат 98 масҷид аз нав ба қайд гирифта шуданд. дар ҳамин ҳол 13 июли соли 2016 Сулаймон давлатзода зимни нишасти матбуотӣ эълон карда буд, ки дар 2 соли охир 1032 масҷид баста шуданд. омори дурӯғ дар бораи масоҷид бори аввал нест, ки садо медиҳад. як таҳқиқоти Payom нишон дода буд, ки омори пешниҳодшаванда аз тарафи мақомоти Тоҷикистон дар бораи масоҷид сар то по дурӯғ аст. ин таҳқиқотро шумо метавонед аз пойгоҳи payom.net дастрас ва мутолиа намоед.